ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои гиромии мо. тавре шумо дар навор мебинед Малоҳат Наимова як нафар маъюбе аст, ки бисёр зиндагии мушкил дорад ва пас аз чунин азобу машаққатҳои хонаводагӣ ӯ бехона аст. аз сабаби он ки маъюб мебошад, дар ҷойи кор карда ҳам наметавонад. дӯстони азиз, ман медонам ки хайрмандон хеле зиёданд ва инак пас аз чанд рӯз иди қурбон фаро мерасад. дӯстони азиз, тавре дар экран мебинед рақами телефони Малоҳат Наимова ва корти бонкии ин нафар гузошта шудааст. агар имкон доред, ба қадри имкон ба ин модар кӯмак намоед. умедворам ки кӯмаки худро ба ин модар мерасонед. ташаккури зиёд. Ассалому алейкум. Ба группаи Апай Шаҳло, группаи YouTube. Ман Наимова Малоҳат Хизировна, иstiqomat кунандаи шаҳри Душанбе. Ман маъюби гурӯҳи 180 сомон нафақа мегирам. Бо ин нафақа рӯзи 2 фарзанди ноболиғамро мебарам. хонаву дар надорам, дар хонаи холаам зиндагӣ мекунам. ҳоло ҳаво гарм ҳасту ман дар болои ҳамин кат ки шумо дар навор дида истодаед, бо 2 фарзандам рӯзамро мебарам. дар зимистони сард намедонам ки чӣ кор кунам. дар хонаи холаам ҳамчун иҷоранишин ҳастам ва ин қадар сари сол бо ӯ зиндагӣ кардам, вале ҳоло 2 фарзандаш ки ба болиғ расидааст, мехоҳад фарзандонашро хонадор кунад ва мехоҳад ки ман ҷои худамро бо 2 фарзандам биёбам. ман намедонам ки сарамро дар куҷо монам ва 2 фарзандамро дар куҷо ба воя расонам. ман медонам ки дар Тоҷикистон одамои ғамхор бисёранд. шояд ба ман кӯмак расонанд ки як хонагах ё ки ягон хобгоҳе бошад, ки ман сари худам ва 2 фарзандамро монам, ба ман дар ин моҳи бузурги қурбон ёрӣ расонанд. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки кӯмаки худро нисбати мани маъюб дариғ надоред. агар ман маъюб намебудам аз модарзод, шояд ба хориҷа ба Россия рафта мисли дигар занҳо кор карда соҳиби хонаву дар мешудам, лекин афсӯс ки наметавонам. аз ин рӯ ба ёрии мардум муҳтоҷам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба мани маъюб кӯмаки худро дариғ надоред. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва иди қурбон муборак бошад.